Тоҷикистон бо 179 кишвари ҷаҳон ҳамкориҳои дипломатии худро роҳандозӣ кардааст. дар даврони соҳибисолии мамлакат ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ ба сифати кишвари ташаббускор эътироф гардид. ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин даврон шомили як қатор ташкилотҳои байналмилалӣ гашт ва ба баъзе онҳо низ асосгузор мебошад. ҷумҳурии Тоҷикистон бо талошҳои башардӯстонаи худ дар ҳама масири ҳаётан муҳими ҷомеа ҳамчун кишвари фаъолу ташаббускор шинохта шудааст. дар ташкилотҳои байналмилалӣ ҷумҳурии Тоҷикистон яъне ки субъекти комилҳуқуқ баромад мекунад, дифоъ аз манфиатҳои хеш намуда ва дар таъмини сулҳ дар минтақа яъне нақши муҳим дорад. дар харитаи сиёсии ҷаҳон пайдо шудани давлати нав бо номи Точикистон чун давлати соҳиби Истиклол дар охири асри 20 саҳфаи тозаи давлатдории миллии тоҷикон варақгардон шуд. имрӯз наздики 200 кишвари ҷаҳон истиқлоли ҷумҳурии Тоҷикистонро расман эътироф кардааст ва Тоҷикистон бо 179 кишвари ҷаҳон ҳамкориҳои дипломатии худро роҳандозӣ кардааст. ҳар сол миёни Тоҷикистон ва беш аз 100 кишвари ҷаҳон табодули мол сурат мегирад. То имрӯз Тоҷикистон бо кишварҳои гуногуни олам беш аз 2100 ҳуҷҷати дуҷониба ба имзо расонидааст, ки масъалаҳои муносибату ҳамкориҳои дуҷонибаро дар соҳаҳои сиёсӣ, иқтисодӣ, тиҷоратӣ, ҳарбӣ, техникӣ, амният, илм, фарҳанг, маориф, тандурустӣ, сайёҳӣ ва дигар самтҳо фаро мегирад. бояд хотирнишон сохт, ки дар давраи истиқлолияти худ ҷумҳурии Тоҷикистон ба бештар аз 350 санади байналмилалӣ ба мисли конвенсияҳо, хартияҳо ва эъломияҳои байналмилалӣ аъзо шуда, ӯҳдадориҳои худро дар мавриди расидан ба ҳадафҳои ҷаҳонӣ аз қабили рушди иҷтимоӣ, беҳбуди вазъи иқтисодӣ, ҳифзи муҳити зист ва амсоли онро иҷро менамояд. бояд гуфт, ки сиёсати хориҷии Тоҷикистон сиёсати санҷидашуда ва воқеъбинона буда, ҳамзамон бо пазириши меъёрҳои эътирофшудаи байналмилалӣ ва эҳтиром ба манофеи шарикон, риояи қатъии манфиатҳои миллиро дар фаъолияти дипломатӣ дар мадди аввал мегузорад. имрӯз Тоҷикистон бо аксарияти кишварҳои ҷаҳон муносибатҳои дипломатӣ барқарор намуда, 200 давлат истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистонро расман эътироф кардааст. Тоҷикистон дар ҳама созмонҳои минтақавӣ ва аксар созмонҳои байналмилалӣ узвият дошта, аз арзишҳо ва манофеи миллӣ дифоъ мекунад. дар масоили ҷаҳонӣ назари худро матраҳ месозад ва пешниҳодҳои мушаххасро дар бораи ҳалли ин масоил ба миён мегузорад. тӯли 30 сол аст, ки ҷумҳурии Тоҷикистон соҳиби истиқлолияти комили давлатӣ мебошад. дар ин муддати кӯтоҳ ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳама самтҳо, дар самти сиёсат, иқтисодиёт, иҷтимоиёт ба дастовардҳои назаррас ноил гардидааст. таърих собит сохтааст, ки ҳама дастовардҳое, ки чи аз тарафи миллатанд, чи аз тарафи давлат аст, бе доштани истиқлолияти комил арзиши воқеӣ надошта ва пойдор намемонанд. миллати тоҷик бори дигар ба ҷаҳониён собит сохт, ки яке аз миллатҳои соҳиби фарҳанги баланд ва сулҳдӯст, сулҳофар, ваҳдатхоҳ, давлатдор ва давлатсоз ҳастанд, буданд ва мемонанд. ҳоло Тоҷикистон қариб дар 50 давлати ҷаҳон намояндагиҳои дипломатик
خودرو افتتاح کرده است و نزدیک 30 نمایندگی دیپلماتیک کشورهای خارجی و سازمانهای منطقوی و بین المللی در تاجیکستان فعالیت میکنند. ҷумҳурии тоҷикистон дар замони истиқлолияти худ ҳамкориҳои густурдаи минтақавиро воситаи муҳимтарини ҳалли масъалаҳои иқтисодӣ, тиҷоратӣ, иҷтимоӣ, экологӣ ва таъмини амнияту субот дар Осиёи марказӣ дониста, ҷонибдори ҳамзистии осоишта ва дӯстонаи мардумони минтақа мебошад. гузашта аз ин саъю талошҳои пайгиронаи пешвои миллат барои барқарории сулҳу субот ва сарҷамъии миллӣ басон нодир ва арзишманд арзёбӣ мегарданд. имрӯзҳо таҷрибаи сулҳи тоҷикон дар мавриди ҳалли мусолиматомези низоъ ҳам аз лиҳози назариявӣ ва ҳам аз нигоҳи амалӣ ба сарвати илми сиёсатшиносии ҷаҳонӣ мубаддал шудааст. таҷрибаи сулҳи тоҷикон ғайр аз ин ки роҳи моро барои пешрафти минбаъдаамон равшан кард, аҳамияти байналмилалӣ низ дорад ва метавонад ҷиҳати ҳалли мушкилоти кишварҳои гуногун мавриди истифода қарор гирад. беҳуда нест ки таҷрибаи мо дар самти таъмини сулҳ ба ватан ва макони зисти доимиашон баргардонидани қариб 1 миллион гуреза ва ташкили ҳамгироии иҷтимоӣ аз тарафи ташкилоту созмонҳои бонуфуз аз ҷумла Созмони Милали Муттаҳид, Созмони Амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо воқеъбинона арзёбӣ шуда ҳамчун шеваи нодири сулҳофарӣ эътироф гардидааст. ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун кишвари воҳид дар низоми муносибатҳои байналмилалӣ ба сифати давлати ҳуқуқбунёд демократии дунявӣ эътироф гардидааст ва мардуми шарифи тоҷикистон имсол 30-солагии истиқлолияти давлатиро бо як дастоварди бузург ҷашн мегирад. таҷрибаи сулҳофарии тоҷикистон бори дигар собит намуд ки гарчанде ки имрӯз дар минтақа худи минтақаи Осиёи марказӣ онҷо чӣ гуна қарор дорад, таҷрибаи сулҳофарии тоҷикистон нишон дод ки мо дар як муддати кӯтоҳ тавонистем ки мамлакат ба амнияти комил мубаддал гардид ва имрӯз ин таҷриба барои кишварҳои дигар хеле намунаи ибрат мебошад. нишони онро дорад ки бе сулҳу амният давлат ва сохторҳои давлат пешрафта наметавонад. дар ин муддати истиқлолият ки ҳамаи ин аз ватандӯстӣ ва меҳандӯстии мардуми тоҷик дарак медиҳад, ҷумҳурии тоҷикистон ба як қатор дастовардҳо ноил гашт. тоҷикистон ба узвияти созмонҳои бонуфузи байналмилалӣ пазируфта шуда, аз минбари онҳо ташаббусу ибтикороти созандаи президенти кишвар ҷиҳати ҳалли мушкилоти ҷаҳону минтақа аз ҷумла мубориза бар зидди терроризму ифротгароӣ, маводи мухаддир, ҷиноятҳои муташаккилонаи фаромиллӣ, масъалаҳои экологӣ ва амсоли он ба самъи ҷаҳониён расонида мешавад. махсусан силсилаи ташаббусҳои пешвои миллат дар робита ба ҳалли мушкилоти об дар ҷаҳон боиси ба таври шоиста муаррифӣ шудани тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ гардид. ҳамчунин роҳбари давлат пайваста аз паёмадҳои номатлуби тағйирёбии иқлим ҷомеаи ҷаҳонро ҳушдор дода, зарурати омӯзиш ва ҳифзи пиряхҳо, рушди устувори кишварҳои кӯҳсор ва рушди энергияи таҷдидшавандаро меҳвари равобити кишварҳои олам медонад. дар даврони соҳиби истиқлолии мамлакат ҷумҳурии тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ ба сифати кишвари ташаббускор эътироф гардид. шаҳодати ин гуфторо бошад пеш аз ҳама ин ташаббусҳои тоҷикистон дар масъалаи эълон гардидани 10 солаҳои байналмилалӣ дар бораи об, яъне 4 ташаббус дар самти об, ҳамчунин аз ҷониби созмони фарҳангии милали муттаҳид, яъне созмони ЮНЕСКО эътироф гардидани чандин мавзеъҳои таърихӣ дар қаламрави ҷумҳурии тоҷикистон мебошад ки аз нишонаи давлати қадимаи тоҷикистон дар Осиёи Миёна дарак медиҳад. ҳамчунин дигар ҷумҳурии тоҷикистон дар минтақаи Осиёи марказӣ ба сифати як кишвари амну собот бо кишварҳои Осиёи марказӣ ҳамкории худро дар сатҳи хеле хуб баро мондааст ва имрӯз дар сиёсати хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон кишварҳое ҳастанд ки бо онҳо ба сифати шарикии стратегии ҳамкориро баро мондем ки
این پیش از همه برای رشد اقتصادی تاجیکستان اهمیت خیلی بزرگ دارد. ҷумҳурии тоҷикистон баъди ба даст овардани истиқлолият дарҳои худро ба рӯи ҳамаи кишварҳои олам кушод ва бо эъломи сиёсати дарҳои боз равобити байналмилалиро баҳри муаррифии тоҷикистон дар ҷаҳон ва ҷалби сармояи хориҷӣ барои бозсозии кишвар оғоз намуд, ки ин сиёсат имрӯз ҳам бо муваффақият идома дорад. имрӯзҳо мо самараи чунин робитаи гуногун самту гуногун ҷанбаро дар арсаҳои мухталиф бар аъло мушоҳида мекунем. зеро ин сиёсат боис шуд то кишвари мон на танҳо мақом ва нуфузи худро дар арсаи байналмилалӣ қавитар созад, балки бо ёфтани равиши хоси дипломатияи худ дар ҳалли масоили минтақавӣ ва ҷаҳонӣ фаъолона иштирок намояд. محور اساسی سیاست خارجی جمهوری تاجیکستان و درهای باز تشکیل میدهند که چطوری که اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیوسته در برآمدهای خود قید می‌نماید که ما از انتخاب سیاست درهای باز قناعتمند هستیم و ثمره‌نوکی این سیاست رو علاقه در 20 سال آخر صاحب استقلالی احساس نموده ایستادیم که چگونه با که جلب سرمایه‌های بزرگ خارجی در داخل مملکت یک قطار لایه‌های بزرگ که به حیات سیاسی، اقتصادی و اجتماعی مملکت تاثیر کننده دارند عملی نمودیم. тоҷикистон бар асари талошҳои муассир ва масъалагузориҳои мантиқию саривақтӣ имрӯзҳо дар арсаи байналмилалӣ як кишвари фаъолу ташаббускор эътироф шудааст. ҷумҳурии тоҷикистон бо талошҳои башардӯстонаи худ дар ҳама масири ҳаётан муҳими ҷомеа ҳамчун кишвари фаъолу ташаббускор шинохта шудааст ва дар меҳвари ташаббусҳои тоҷикистон наҷоти башарият қарор дорад. ҳамгироии созандаи минтақавӣ ба манфиати ҳамаи давлату халқҳои осиёи марказӣ мебошад. ҷумҳурии тоҷикистон рушди минбаъдаи ҳамкориҳоро бо кишварҳои ҳамсоя муҳим арзёбӣ намуда, ҷонибдори ташаккули бештари фазои мусоиди муносибат бо онҳост. дар сиёсати хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон таҳким ва густариши муносибатҳои дуҷонибаи босубот ва дарозмуддат бо кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил мавқеъ ва моҳияти хос дорад. вобаста ба ин кишвари мо пайваста кӯшиш ба харҷ медиҳад, ки заминаҳои ҳарчи мусоидро барои густариши муносибатҳои гуногунҷанба ва судманд дар тамоми фазои иттиҳоди давлатҳои мустақил фароҳам оварад. تشبس‌های جمهوری تاجیکستان در سمت پیشگیری جنایت‌های متشکل و ترانسمیلی از قبیل جنایت‌های تروریسم، اکستریمیسم، گردش غیرقانونی موادهای نشآور، گردش غیرقانونی سلاح که یکی از جنایت‌هایی هستند که آنها ترانسمیلی نامیده شدند و که حدود ندارند. جمهوری تاجیکستان در سرگاه است و نقشش در پیشگیری و ریشه‌کن کردن این جنایت‌ها بی‌نظیر است. тоҷикистон дар роҳи ояндасозӣ ва дурбинонаи сиёсати ҷаҳон мавқеъи назаррас бунёд кардааст. раиси тоҷикистон дар созмонҳои минтақавию байналмилалӣ ва табдил ёфтани пойтахти кишвари азизамон шаҳри душанбе ба макони баргузории чорабиниҳои сатҳи баланд талошҳои созандаи давлату ҳукумат маҳсуб меёбад. муносибатҳои тоҷикистон бо давлатҳои калидӣ ва дигар кишварҳои осиё хусусияти шарикӣ пайдо карда истоданд, ки далели равшани ҳадафҳои созандаи мамлакати мо мебошанд. тоҷикистон минбаъд низ ҳамкориҳоро дар чунин рӯҳияи созанда ва робитаҳои беғаразу дӯстона бо ҳамаи кишварҳои олам идома хоҳад дод. айни ҳол ҷумҳурии тоҷикистон дар 57 созмони минтақавию байналмилалӣ узвият дошта, ҳамроҳ бо дигар мамлакатҳо дар ҳаллу фасли мушкилоти сиёсӣ, амниятӣ, иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангии ҷаҳон нақш мегузорад. استقلالیت جمهوری تاجیکستان را اکثر دولت‌های جهان رسما اعتراف نمودند و جمهوری تاجیکستان در این دوران شامل یک قطار تشکیلات‌های بین‌المللی گشت و به بعضی آنها نیز اساسگزار می‌باشد و در دوران استقلالیت جمهوری تاجیکستان با جمهوری‌های کلیدی و جمهوری‌های مثلا
ба мисли Федератсияи Русия, Вилояти Муттаҳидаи Амрико, Франсия, Ҷумҳурии Олмон, бо Англия ва дигар ҷумҳуриҳо ва ҳамзамон бо Ҷумҳурии Халқии Хитой ва дигар ҷумҳуриҳое ки дар яъне аз ҷиҳати иқтидор ки дар ҷаҳон нуфузи баланд доранд, робитаҳои хуби дипломатӣ барқарор намудааст ва ҳамзамон дар ташкилотҳои байналмилалӣ ки Ҷумҳурии Тоҷикистон яъне ки субъекти соҳиб комилҳуқуқ баромад мекунад, дифоъ аз манфиатҳои хеш намуда ва дар таъмини сулҳ дар минтақа яъне нақши муҳим дорад. дар марҳилаи кунунӣ принсипҳои асосӣ ва анъанаҳои сиёсати хориҷии Тоҷикистон ба ҳалли масъалаҳои афзалиятноки рушди кишвар аз ҷумла таҳкими сулҳу субот ва ваҳдати миллӣ, тақвияти ислоҳоти сиёсӣ, иқтисодӣ ва иҷтимоӣ равона шуда, дар ин муддат сиёсати дарҳои боз ҳамчун фарҳанги ҳамзистӣ бо олами имрӯз аз ҷониби роҳбарияти кишвар муаррифӣ гардида, дар асоси он сиёсати хориҷии бисёрсамта, ботавозун ва прагматикӣ таърезӣ шуд ва тавсеаву таҳкими робитаҳои дӯстона ва ҳамкориҳои судманд бо кишварҳои гуногуни олам роҳандозӣ гашт. бо шарофати ин сиёсат Тоҷикистон мавқеи худро дар сиёсати байналмилалӣ мустаҳкам сохта, бо назардошти манфиатҳои миллӣ, тавозуни муносибатҳо ва манфиатҳои худро таъмин кард. сиёсати дарҳои боз меҳвари сиёсати хориҷии Тоҷикистонро таҷассум мекунад.